ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар Гипразем қарор дорем, назди мактаби 91. дар инҷо мактаби 91 бозори Вориси Сомон ва дар ин тараф бошад деҳқонбозори Гипразем ва аз ин тараф роҳ ба сӯи канечкаи маршруткаву автобусҳо. хонаи фурӯшии имрӯз замон дар мана ҳамин бинои Новостройка ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем, рафт. از این طرف ما آمدیم دوستان عزیز و خودی بینای استقامتی از 14 آشنا عبارت است. خانه فروشی امروز ما در 14 آشناش جایگیر می باشد. من امین هدی است. مرحمت دوستان عزیز، خودی خانه فروشی سه خانگاه می باشد با مساحتی 86 متر کвадрати در 14 آشنای بینایی نوسترویکا. خودی بینا از 14 آشنا عبارت است. نوار ما حتما تا آخر تماشا کنین. بعد از ثبت خانه ها نرخ خانه رو اعلام میکنیم. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо дӯстони азиз даромадгоҳ, прихожа, шифонер, шкаф, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. дар ҳоҷатхона системаи вентилятсия ҳаст. ҳаммом термекс ҳаст. хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. аз беғарзи ман ҳамин мошини ҷумашӯӣ, якта шкаф ва дута телевизор. дигар ҳама чизҳои хона меистад дӯстони азиз. қолинҳо ҳамашон меистанд ва ин бошад ошхона. дар ошхона ҳам чизе ки мебинед меистад. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар рӯ ба рӯи мактаби 91 ҷойгир аст. мана ҳамин мактаби 91 мебошад дӯстони азиз. садди кам дар наздикии хона ҳаст ва дигар чизҳои дар корӣ. назди бозори Вориси Сомон ва деҳқонбозори Гипразем. бо транспортам умуман мушкилӣ нест, чунки дар наздикии хона канечкаи маршруткаву автобусҳо мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. ва ин сеюм ҳуҷра меҳмонхона мебошад. марҳамат дӯстони азиз, меҳмонхонаам кондитсионер дорад. нархи хона бошад дӯстони азиз $95,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона харидорӣ карда метавонед худатон зиндагӣ кунед ё ин ки ба иҷора супоред дӯстони азиз. аз ин минтақа бо маблағи калон хона ба иҷора мегиранд, чунки наздики қисми ҳарбии Федератсияи Русия мебошад дӯстони азиз. 201 дивизия наздики ҳамин минтақа мебошад ва урусҳо аз ҳамин минтақа бо маблағи калон нисбат ба дигар ҷоҳо аз ин ҷо бисёртар мегиранд, ба иҷора мегиранд хонаи дӯстони азиз. барои ҳамин метавонед хонаи харидорӣ карда худатон зиндагӣ кунед ё ин ки ба маблағи калон ба иҷора супоред. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.